бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба онҳо духтури дандон дар кор боша, агар дар инами рақамҳои дар экранда муроҷиат бикунен, айноми канали юристиҷа гап занен, ба шумо тахфиф мекунанд, яъне бо нархи арзон дандонотона табобат мекунанд. У бародарои тоҷиканд дар шаҳри Москва стоматология кушодагиам, ба ҳамин хотир метавонед ҳама каса ба ҳамво муроҷиат кунед, дандон мекунанд, дандон сафед мекунанд, протез мемонанд ва дигар корора мекунанд. Дар паноҳи худо бошед ҳама каса. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи. Видеои нав оид ба фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба вазифа таъин кардан ва аз вазифа озод кардан. Ба фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Раҳмон Юсуф, яъне ки мутобиқи моддаи 60 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи салоҳияти президент омадагӣ. Мутобиқи моддаи 60 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Раҳмон Юсуф Аҳмадзод прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 25 январи соли 2020. Фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи директори муассисаи давлатии маркази исломшиносӣ дар назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Давлатзода мутобиқи моддаи 60 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки салоҳияти президент. Давлатзода Муродулло Исмат директори муассисаи давлатии маркази исломшиносӣ дар назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон 24 январи соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Имомзода Маҳмад Юсуф мутобиқи моддаи 60 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи салоҳияти президент. Имомзода Муҳаммад Юсуф Саидалӣ вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон 24 январи соли 2020. Чихеле ки бисёриҳои мо шумо медонем, Имомзода Муҳаммад Юсуф ректори донишгоҳи миллӣ буд. ҳозир вазири маорифи илми ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шуд. бародарон ва хоҳароне ки дар шаҳри Москва қарор доранд ва нияти гузаштан аз сарҳадро доранд, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед. Шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. Аз Москва ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон низ ба Москва сафар мекунанд. Ва инчунин аз номи канали мо, яъне юристиҷаи, ба онҳо муроҷиат кунеду ба худ тахфифҳо бигиред. Дар рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Саид Нуриддин мутобиқи моддаи 60 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи салоҳияти президент. Саид Нуриддин Саид бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон 24 январи соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои иқтисодӣ озод намудани Солеҳзода мутобиқи моддаи 60 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи салоҳияти президент. Солеҳзода Ашурбой Абдувоҳид бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои иқтисодӣ озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон 24 январи соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ашуриён мутобиқи моддаи 60 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи салоҳияти президент. Ашуриён Музаффар Қурбон Муҳаммад вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон 24 январи соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи раиси ноҳияи Шоҳрони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин намудани Ҷумъазода мутобиқи моддаи 60 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи салоҳияти президент омадагӣ. Ҷумъазода Ҷумъа Шофақир раиси ноҳияи Шоҳрони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон 13 январи соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе озод намудани Юсуф мутобиқи моддаи 60 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи салоҳияти президент. Юсуфи Муҳаммадраҳим бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон 13 январи соли 2020. инак бародаро ҳамин буд фармонҳое ки мақсад ба шумо ҳамаша пешкаш кардем, фаҳмондем, гуфтем ки ки ба вазифаи нав таъин шид ва ки ин вазифа ба дигар вазифа гузашт. ҳамин қадар буданд. боз агар ягон хабарҳои нав шава пешкаши шумо мекунем ва дар охири видео гуфтанем бародаро ки мо
خداوند راضی باشه روزهای نزدیک یک پروژه با قید گرفتنیم، یک پروژه کردنیم با نام تاریخ تاجیک. یعنی که در سر میکنیم از جمهوری تاجیکستان در هر گوشه تاجیکستان در کجایی که همین دوره شاه‌ها بودگی یعنی دیگر چیزای تاریخی ما به همونجا مقصد سفر میکنیم و شما تاریخ همونجا را میفهمونیم. اولا میآموزیم تاریخ همونجا را، بعدا به شما پیشکش میکنیم همین چیزا ما به نقشه گرفتگیم. مقصد این پروژه که ما گفتیم به شما، کسی که یگان جای تاریخی میدونه، کسی که در یگان جای همخیل تاریخی زندگی میکنه که به خانه‌اش نزدیکه و به دهش نزدیکه، با ما در تماس باشه به رقم‌های 501 33 86 33 به واسطه وایبر. مثال اگر گپ زنان کردیم و همون شخصیت بگه فلان جا و فلان خیلی تاریخ گذشتگی، ما به همونجا سفر میکنیم و بعدا به همون جای سفر کردگی ما ای همون دههای ای همون مقصد قشلاقشان ما دا یک نماینده در کاره که مثال به ما خوشروتر با آموزانه تاریخی گذشتگی همونجا را. ما انتظاری خبرهای شما این برادر آیدی اینمی پروژه گفتگی ما خیلی در کانال ما یوریست جی подписаться کنین. با یگان سوال دیگه باشه سوالتون میتونین در پایان همین ویدیو بنویسین و آیدی همین پروژه ما یگان فکر داشته باشین، فکرای خودتون بیان بکنین که مقصد ما میبینیم میخوانیم کی چی فکر داره. در پناه خدا باشین. همه کسا